Sonra şurada. Evet. Assalomu alaykum barodaroy aziz. Shukronay Xudo rahmat meşabrashim. Assalomu alaykum barodaroy aziz. Xush o'rnadik va kanalimizning Nesino ma'lumotga birga taqsimlagan Yurgen Kuzenyak Mahmud va Samir Mashobrasini. Аз рӯзи 28 моҳи ҷорӣ то моҳи оянда насиб бошад ба гуфти президенти Федератсияи Россия ё аллакай як карантин мешавад ва гуфтани ҳастам ба ҳама бародари муҳоҷири тоҷикӣ бо эҳтиёт бошем дар ин давру замон, чунки дар ҳақиқат ман ки духтур ҳастам, ман мебинам ки аллакай бениҳоят сатҳи беморӣ бисёр шудааст. Ман мебинам ва ман намедонам то чӣ андоза статистика дуруст аст ё нодуруст аст. Ман инро ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам, вале ҳамеро гуфта метавонам ки дар ҳақиқат хеле ҳамарзон мо мекунам ба ҳама бародароне ки бемор мешаванд. Ва боз мегӯям ки бародарои азиз бо эҳтиёт бошем, чунки дар ҳақиқат бародарон бо шикоятҳои температура, сулфазаният задани бисёр ҳамин шикоятҳо ба ман муроҷиатҳо мекунанд. Вале ба саҳми ҳама шумо расонидани ҳастам ки бародарони азиз бо эҳтиёт бошем, чунки аллакай ҳамин беморӣ дар фасли сармо ва фасли баҳор ҷои аллакай дар хуруҷ аст. имрӯз мехостем ба видеоэфирро сар кунем барвақттар, чунки ман аз кор ба хона дер омадам, вале фурсат нашуд. Насиб бошад дар ин ҳафтаи оянда насиб бошад мо як мавзӯъро тайёр мекунем дар оиди ягон беморӣ насиб бошад пешкаши шумо мегардонем ва мехостам ки ҳамин хабарро ба шумо расонам ки бародарони азиз беморӣ аллакай бисёр шуда истодааст. худро эҳтиёт кунед. Хайр, ҳамин қадр гап доштам бародар азиз. Тавассиятон хона обод бошед.